And so anche solution не помещается, да, вот такая cosa. Emre bak barakita şu topuz barakişi. Солeko. Мешанка? Бараки крем. Миша. Солно. Наши. Наши. Воронка. خب میشه خیلی سوزن؟ نه. خیلی میشه؟ Kamerası. Diyorum bıgzarmış. Ne? Bu bir şey. Bıgzarma Yusuf. Şunun bu baraki. Baraki. Bu tüfeğin. Ne o tarafta? Ne var? Ay bakışmış yakın. Ne nakşlar filmek için ne satayım şey. Filmek için ben asal bir paçka bulmuyorum. Konu xeyli. Soze. Ne öyle? Ovoz şurası. Ovoz bakayım neyse be. салом алейкум дӯстони азиз, саломе ки бардорем. Масалан бо шумо доктор Бероз ҳамеша тавсияти хонавод бошед. Боак мезебам, хеле дилавар шидан мезебам. На самом деле зура диде бачаҳо. Ҳам кресло мезебидан на самом деле. Кресло дамешин ки хатта ранги чиз мешад. Сода карта пештарак ки хутаре. На. Шинкен. Салом алейкум дӯстони азиз, саломе ки бардорем. Масалан бо шумо доктор Бероз ҳамеша тавсияти хонавод бошед. Бидорен видеоро дастгирӣ кунед, подписатсия кунед, лайк бизоред, чунки дигарон бинанд. Дар назд ма қарор дорад бародари азизи мо шумо Шавкатино ки аллакай мо як команда шудагӣ ҳастем. Иншоалло ки дар мисол оянда мисол оператсияҳое ки мақсад оиди ҷарроҳии хирургия ва мисол оиди урологӣ мисол мо кардан рафтан мегӯем бо нархҳои арзон, масалан дар Москва агар ҷое ки рафтӣ муроҷиат кардӣ, агар ҳамин нархҳои мо агар арзон ёфтӣ, биё бо нархҳоро мисол айвада арзонтар мекунем. Дӯстон азиз, пеш аз зоне ки дур омадем, подписатсия лайк бизорем, чунки мақсад ҳар як подписатсия ва лайкҳои шумо барои мо бениҳоят муҳим аст, барои он ки мисол видео рафтан мегирад, период рафтан мегирад. Номерои мо 915 390 3268. ҳама вақт биёи метро Любино Тагаровская, дом 10, дом 21. ҳама вақт мисол мо ҳам дием узги бо нархҳои арзон, реально арзон. Масалан касоне ки масалан аз ҷиҳати масалан ҳамқова шудан бо оилаи худ масалан тақсим мекушанд, масалан чӣ хел тақсим мекушанд, масалан ҳамқовакишон суст бадад метавонанд ба мо муроҷиат кунанд. мо иншоалло ки ташхис мекунем, табобати мо бо нархи арзон реально. Масалан бародари азизи мо шумо ҳамчун ба монанди худ мисол собиқаи коршам бисёр аст, масалан таҷрибааш бисёр аст ва худмо иншоалло таҷрибаи худмо бисёр аст иншоалло. Ва бидорен дастгирӣ кунед, кӯмак кунед. Ҳам хеле каналҳо дастгирӣ кунанд, бачаҳоро мегӯям дастгирӣ кунед, бо ки хеле бениҳоят хеле суст баланд. Дӯстони азиз, бидорен дастгирӣ кунед, кӯмак кунед. Масалан кӯмаки шумо подписатсия кардан, лайк гузоштан аст. Ва он хотир мегӯям ки масалан вақте ки дастгирӣ мекунем, видеои мо пешрафти бисёр мешавад. Ва ҳамарӯза масалан ҳамарӯза кунед дар ҳафтаи 3-4 маротиба мисол оиди бемории урологӣ, масалан ман ҳамиро як бӯёри бародармо мисол наиста мемонем, мегӯем ки мисол ҳар ҳафта соатҳои чанд мо мисол саволҷавоба ё кардан рафтан мегирем. ва шумо бидорен мисол саволотро навистан мегиред, чӣ саволе доред навистан мегиред, вобаста ба саволотон мо видео кардан рафтан мегирем ва ҷавоб мегаронем. Ва видеое ки ҳаста масалан мо
дар бораи беҳум бемориҳо видео кардам, слайд кардам мемонад ки масалан шуморо осонтар шавад. осонтар бошад сунати. Ва чиле ки ман нависам меган ютуб маҳкам мешавад, ҳамчунин гап аст ки меган ютуб бояд маҳкам шавад, лекин дар ҳоле ки агар ютуб маҳкам шавад, масалан номерои ман 115 390 32 68 шумо метавонед ки масалан чиз кунед, занг бизанед ҳама вақт, мисол аккаунт ман мисол ҳама вақт фаъол аст, метавонед ки худм зангтон бизанед ки занг занед дар номерои 115 390 32 68. бародарони азиз, шаҳри Москва ҷо аллакай иншоалло ки ман ҳама вақт орзу доштам ки масалан ҷарроҳиҳоро кунем, мисол ҷарроҳиҳо бо нархҳои арзон ба бародарони шумо ки бисёр муроҷиат мекунанд. мисол хеле вақте касале ба пеш муроҷиат мекунад, бовар ки дилет месӯзад, ба ҳам ки дилет месӯзад ки мегӯ бепул хизмат кунем. Агар иншоалло ки корҳои мо мисол пешравӣ шавад, иншоалло пешравӣ зиёд ки шавад, масалан мо уҷа аллакай ҳар моҳ як касал ду касал хай вобаста ба мебинем ки ҳар ҳафта як касал бепул ҷарроҳӣ мекунем иншоалло. хай мисол инам мисол як кори хубӣ аст, ростгап кори хайр аст. масалан на барои ки масалан моҳи рамазон аст, масалан мо барои рамазон мисол хайп не, ягон ҷои хайпш нест. ва мо иншоалло кӯшиш мекунем ки ҳамин видеоро масалан бисёртар кунем. масалан аз сабаби корҳои бисёр ростгап хай видео кам мебарад, ба он хотир ки ростгап агар ма худм двигатсия накунем мисол ҳеч кас ман ёрдам мекунад. дӯстони азиз, ман аз ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, ҳамчун бародари шумо видеоро поделитсия кунед дар имо, ватсап, дигар чизода, масалан бардори мо шумо бинанд, муроҷиат кунанд, кӯмакшон кунем. ҳеч гап неохем, мисол ки шумо миллион моро наметед ки масалан шумо мисол чиз кунед. ва бардорон бидем дар таги комментария бинависед саволотона. таги комментария баъд ссилка барои чӣ хел условияда оператсия мекунем ҳамуро мемонем, иншоалло мезорем нигоҳ кунем, бинем кадом чӣ хел условияда оператсия мекунем, чӣ хел шароит дорем, метавонем бинем. меган ниҳол ая ҷо месабад, иншоалло ки албатта ки мо дар шароито камтарак масалан чӣ хел бигӯм бисёр аппаратҳои нестед, бисёр аппаратҳо намерасанд, лекин мо аллакай кӯшиш кардастем масалан ба ҳамин қадр, лекин дар бораи урология масалан аппаратҳои урологӣ, бемории санги гурда, мачҳои пӯзи, яъни чӣ мешавад ба забони тоҷикӣ? масона, масалан масона, машонка, масалан ва дигар моҳиҳо ва новобаста мисол мардон ҳам чун занона мишо тобат мекунем. дар ҷои мо мисол гинекологам ҳаст, мисол терапевтам, масалан кардиологам ҳаст, сосуди трихолог ҳастам, масалан массажистам ҳаст, ҳиҷомаро мекунем, масалан массаж ва блокадаи ки масалан блокада миёд, ин чизоро мекунем иншоалло. уҷа аллакай иншоалло ин корое ки ман гуфтам, ин корҳоро масалан уҷа ёд гирифтем дар ҳамин мисол дар Тоҷикистон ёд гирифтем, бо мани дар шаҳри Москва хондем, тамом кардем. уҷа аллакай уҷа камтарак таҷриба, камтарак созига ранги намегӯям 60 сол, лекин ба ҳар ҳол иншоалло ки хуб беҳтар шудааст. ва ҳолатҳое мешавад ки масалан агар ки ман набошам, масалан мисол дар прямой эфир ва бародари мо шумо мисол шавҳарон бародар масалан дар прямой эфир мешавад, саволотро ҷавоб дода рафта мекунад, масалан шумо бироед подписатсия кунед, даст лайк бизоред, саволу ҷавоб нависам рафта мегирем, иншоалло мо мисол кӯмак мекунем иншоалло. дар даст ман қарор дорам масалан аппарати узи, масалан аппарати узи ҳам хеле аппарати хуб аст, лекин мутаассифона айхудм нест. агар айхудм бошад масалан бо арзонтараш мекунем, лекин аз сабабе ки масалан айхудм ки нест, бовар ки 50% масалан кия мегирем, масалан соҳиби аппарата барои нархи узи камтар бо поёнтар пасттар када метавонем. бале бале, дӯстони азиз, бидурен подписатсия кунед, лайк бизоред, чунки масалан подпискаи мо зиёд шаванд. вақте ки подписка зиёд шаванд, масалан вақте ки лайкотон зиёд шаванд, барои мо як беҳбудӣ аст. масалан чӣ хел беҳбудӣ аст? масалан юра дигар касон дида метавонад, дигар топ да мебурояд, топ да мебурояд дигар. аслан и чӣ хел бигӯм, и ҳамин сабаби ҳамин чӣ хел бигӯм камтарак ростига ман видеои эфири кам кардам, масалан
агани камал шуд вақти хуб душу бад кам ғалти бо яки нав баланс кардани шумо ҳамина мегӯяд бисёр талаб макун ки ба камзор шавӣ мегӯяд аз мо шукрона мегирем масалан ҷадан аста агар бародари мо шумо нест ки ҳозир ман Екатеринбург сити. Салом алейкум доктор, ман уролог ба рафтам гуфт азоспермия. Азоспермия аст. Азоспермия вай дар ои маънӣ набудани сперма мефаҳмад. Камтар баландтар буд. Азоспермия ин набудани ҳуҷайраҳои ҳами сперматозоид дар мояи мояи сперма эякулят. ҳамира масалан мешавад кардан масалан тавобатш якум фаҳмидан дар кор. Азоспермия мешавад ки аз ҳисоби нарушени гормонҳо истеҳсоли гормонҳо вайрон шуда бошад, агар истеҳсоли сперматозоидҳо муваққатан паст мешавад ки тамоман манъ шавад. Мешавад ки ягон травма шудагӣ бошад дар хурдиш. Мешавад ки бо бемориҳое ки сироятӣ краснохвалчанка мегӯянд сурхак касалҳо шуда гузаштагӣ бошад, агар аз ҳисоби ҳамин баъди ҳамон сперматозоид ҳосил мекардагӣ ҳуҷайраҳо мемиранд. Дигар ҳуҷайраи ҳамин сперматозоид истеҳсол намекунанд. Ин то што ҳамин касатсия мекунад тухм ба тухм не майда мешавад, ҳамон хел размерш як хел места, оне ки истеҳсол намекунад. Истеҳсол сперма намекунад. Сеюм роҳш ин обструктивный азоспермия мегӯянд. Обструктивный ин ҳамин аз тухмҳо тарафи простата трубка чиқил мекунад, найча ки сперматозоидҳо худашон ҳаракат мекунанд озодонаҳо. Агар ҳамин трубка маҳкам шуда бошад, агар ин обструктивный азоспермия ин тавобатшаванда як қисмаш тавобатношаванда ин бемориҳое ки простата мешавад бая восстановить кардан қиин мешавад. Буда агар оед ҳамиса клиникаи мода иншаллоҳ биопсия мегирем, мебинем ки тухм ира фақат биопсияи тухм карда мешавад. баъди ҳамон маълум мешавад ки ин кадом навъи ҳами бемори безплоди ҳами азоспермия дохил мешавад. боҷа бародари мо менависад ки доктор нархи узи чанд сум аст? Масалан узи гурдаҳо 1000 рубл, узи масона 800 рубл, узи простата аз 1000 рубл сар мешавад то 1500. 1000 рублаш трансабдоминальна аз пешу шикам, трансректальна вай через рӯдаи рост карда мешавад. инҷа нависта ки дар ҷои шумо эко-икси мекунед? Эко-икси намекунем, лекин тавсия метиҳем иншаллоҳ. Тавсияи уролога метиҳем ки эко-икси мумкин ҳаст, мумкин нест, барое ки чиз дорад, чӣ мегӯянд, противопоказания ҳаст. Барое ки агар мардак сперматозоидош суст бошад ё ин ки патологически бошад, агар ягон вақт мо тавсия наметиҳем ки бо 6 моҳ тавобат менависем. Агар нақстар шуда баъд рухсат метиҳем ки эко-икси барои эко-икси кардан. Бародарони азиз, номерои мо 915 390 3268 дар WhatsApp банависед, занг занед. ҳозир мисол прямой эфирда мисол саволу шиста ягон таҷаша ҷавоб дору барои нависта ки дору барои фарби
барве фарбе шудан хурдам узи мардонагӣ сус шуд чо кардан накора. Дӯстон азиз, ман бисёртар мегӯям ки ба дорои ки барои фарбешидан ҳастанд инҷо гармонаи нарушини организм мешавад. як чиза ва қайд кунам. Ман пешмора буридам. Дорои ки фарбе мекунанд гормональне, умуман касе ки фарзанд надорад, якта дута фарзанд надорад ва ёда ҳоли рост запрещено. Мумкин нест, барое ки дороҳо дар таркибшон мумкин тестостерон дорад, ягон таркиби дигар доранд, ана ҳамин гормоноҳои извне аз тарафи берун хӯрда мешавад. Агар истеъмол кунем, инам бурда мерасонад ки бесплодӣ мекунад. Ҳамон клеткаҳое ки сперматозоид истеҳсол мекунад, ҳамон клеткаҳоро вайрон мекунад. Барои ҳамо эҳтиёт шавем. Бародаро, ва барои ҳамин дорое ки масалан агар чиста биологически добавка бошад, инро истифода бурдан мумкин аст, вале ки мисол дорое ки масалан шуморо тавсия медиҳанд дигар ҳиҷома ин чизҳо, ин доруҳо мисол ба вайроншавии узвҳои мардонагӣ ва дигар сусшавӣ, яъне ва мисол вайроншавии гармҳои ҷинсии мардона занон оварда мерасонанд. Илтимос ин доруҳоро истифода намебаред. Ва мегӯям ки масалан бетавсияи духтур бетавсияи духтур ҳиҷмаҳал мисол ҳамин доруҳоро истифода намебаред, чунки масалан ман ҳам як чизро мегӯям шумо дӯстони азиз, ман ки мисол нисбати дигар бародарон ягон нисбати бадбинӣ надорам, вале гуфта метавонам ки бародарон мумкин ҳам чизоша хондагӣ бошанд ки фарбе мекунад, лекин тарафи гандагиша мумкин уҷа наменависанд, либои фирма наменависанд. Барои ҳамо ӯам мумкин тасаввурот надошта бошанд. Барои ҳамо тавсия гирем, баъд хӯрдан мумкин аст. Барои ҳамин дӯстони азиз, масалан мисол дору ҳам дорад тарафи мусбат дорад, манфӣ дорад. Барои ҳамин простатит лечение мекунем. Бале простатит лечение мекунем, биёем маромад мисол простатит лечение мекунем, то баъд мешавад узви мардонагӣ сус шудагӣ ҳаст, баъди дору фарбе шудан шавӣ хӯрдан. навистаи бародари Ашуру Ҳақбердӣ навистааст ки тавобат мешавад узви мардонагӣ сус шудагӣ, масалан мегӯяд баъде ки дору хӯрдагӣ масалан ҳамин ҳамхӯрдагӣ сус шудагӣ, ҳамин мегӯяд тавобат мешавад. Масалан саволи хеле ва як фаҳмидан дар чӣ хел дору хӯрда ки ягон оиди дигар касало ягон доруи психотропни хӯрда бошад, хай адбинӣ мекунад, нағз мешавад. Дӯстони азиз, ман як чиз мегӯям ки масалан пеш аз оне ки масалан бояд мисол восстановление барқарор кунем, масалан ҳамон ҳолате ки масалан аввале ки буд, мебиёем мебинем аввал анализ месупоред, анализ месупорад, гармон месупорад. Баъди гармон мо доруи махсус аст тавсия метиҳем. Redginsens номи дору. Redginsens. Ин доруҳо непатентовани названи доранд, ё мумкин ягон як фоида намекунад. Дӯстони азиз, пеш аз оне ки масалан ҳамин доруро вақте ки мисол ба маҳсулот дода мешавад, ҳамон дору литсензия дорад. Масалан литсензияи тамоми тандуруст ВОЗ, яъне вазорати тандурустии умумии ҷаҳонӣ, масалан мисол менависад ки действительно ҳамин дору ба истифода дода шавад. Ҳамин хел доруро истифода дошта мумкин аст, вале масалан бисёр бародарони мо шумо масалан хеле бисёр зудбоваранд, зудбовар ки ҳастанд, масалан бовар мекунанд, мисол мераванд дубора мегӯянд шумо ҳар хел. А вақте ки доруи ҳақиқиш мегӯяд ки действительно масалан ин дору барои ин чиз аст, масалан бисёри яъне сусшавии мардона аз ҳисоби асар мешавад. Барои ҳамо ҳар хел дору нахӯрем. Якам анализ мебинем, тавсия метиҳем мо худмон доруе ки таъсирашон ба дигар органҳо узвҳо манфӣ надоранд. Агар эффект нағз бошад, агар тавсия бо дар чӣ метавонем, агар тестовый препарат дорем,
агар нашид баъд узи олоти мардина мекунем хунгардии олота мебинем агар ягон нуқс ягон чӣ боша агар хай борои ҷарроҳӣ борои дору дармонҳо хай масалан ҷа ёрдам дода метавонем. бахшиш ман гапта мегӯям дар ҷа наса бародари мо ки масалан қодир доктор дар тухми мардонагӣ паражда як майдаҳак пайдо шуда ранги нахуд омада гад ира мегӯяд киста масалан вақте ки шикрат мебиёд дар узу мебинем масалан боё ҷарроҳӣ оператсия мекунем якон фаҳмидан дар кор ягон онкологически набоша бо якон узӣ мекунем мебинем агар кистаи оддӣ бошад агар ҷарроҳӣ қадим мегирем мепартоимшон агар ягон онкологически ягон чӣ боша и ҳолдам ёрдам медиҳем и ҳолдам ҷарроҳӣ кардам мегирем мепартоимшон. дӯстони азиз масалан бидурен бинависен савол чӣ саволе дорем саволтон бинависен мо масалан прямой эфир тамом мешавад вақте ки тамом шид саволтонро нависад дар набод масалан дар ҷои комментария нависад дар тамоми видеое ки ман ҳаст масалан саволтон нависад шахсан мо уҷа аллакай заниматсия мо аввал ами корои урология мисол хирургия мо заниматсия кардем мисол ами краги мо заниматсия кардем мисол масъулро ҷавоб дода метавонем ва масалан барои оператсия ҷорибо ва дӯстоне ки бисёртар дар бораи бемории мисол ҷонсупуз яъне талхадон масалан савол медоред барои ҷарроҳӣ масалан метавонем ки мисол муроҷиат кунем бо нархҳои арзон табобати ҷарроҳӣ мисол ҷарроҳӣ мекунем масалан талхадона ва мисол дигар мисол узвҳои мисол ҷарроҳи чура яъне мисол грижа иша мекунем ва бисёр бародарон мисол барои чураи масалан грижаи мисол миён савол мекунанд барое ки масалан блокада карданд аз дармонда бале бародарон блокада мекунем шумо як сол мегардед ва як рӯз як бародари мо шумо савол додад ки акай доктор масалан оё дуруст аст масалан дар ҳолате ки 1 сантиметр будани мисол чураи масалан миён ба кастапроф рафтан миёне дӯстон азиз ман пеш аз оне ки мисол шумо мисол бидуни видео тамошо кунед ман бифаҳмонам пеш аз оне ки масалан шумо ба кастапроф меред аслан кастапроф бояд врач бошад масалан маълумоти олии тиббӣ дошта бошад ки бояд бидонад кадом нервҳо кадом мисол узвҳо дар киҷо ҷойгир аст вақте ки худат мераи мисол кастапроф мисол пеш аз оне ки масалан кастапроф тиббӣ надора бо бадтар кардан инвалид нафси жизнь паралич шидан мумкин барои ҳамин дӯстони азиз бародар ман савол буд ки ака ман рафтим якбора шидем масалан барои ҳамин мегӯям дӯстони азиз шумо вақте ки мерем масалан ман нигоҳ мекунам масалан бародари мо шумо мисол бахшиши зиёди мисол шояд ки барои танқид шавад масалан ин танқид нест масалан вақте ки як каса исправит мекунем мисол наоборот барои хубӣ ҳам бародарад беҳтар мегирам як мушқате мезанам болои сутунмоҳрора дар ҳолате ки агар мисол сутунмоҳра агар мисол 1 сантиметр боша метавонад 1 сантиметр шава мисол грижа барои ҳин ҳеҷ маҳал нарад пеш аз оне ки рафтан дар кор масалан шумо бояд мрт кардан дар кор мрт кардан дар кор баъд мисол ба доктор муроҷиат хуб боша мрт карда невролог ёки нейрохирург тавсияши гирифтан дар кор муроҷиат кардан дар кор агар бугӯянд ки хай уқа бисёр нест временно ҷарроҳӣ кардан шарт нест баъд метавонем биравем бале ва барое ки он бародар мисол бояд аз сула бояд пеш ман гӯям мисол барои тобат мо бояд тобат кардан дар кора лекин дар ҳолате ки 1 сантиметр мешавад чура мисол мо метавонем оператсия кунем оператсия камтар қиматтар аст мисол хайки зиёда аз 380,000 рубл сиядашад оператсия барои ҳамин дӯстон масалан камтар қиматтар аст иншоалло хуб мешавад иҷа дар инҷо менависад қодир доктор дар тухми мардонагӣ хай нависад ҳамин нахуд зарар мекунад ба мардонагӣ сусбеге
масалан киста ранги нахуд меган киста придатки яичка меган и ягон ҷуда зарар намекунад. Фақат дар ҳолати дард кардан, дар ҳолате ки ғам метиҳад мушак мекунад, ҳамон ҳолатда ва дар ҳолате ки бемор ки беш аз 1 сол занаш ҳомиладор намешавад, ҳамон ҳолат ҷарроҳӣ карда мешавад. бале бале. ва дӯстони азиз, як чига нукта намонад ки ба номерои 915 занг занед. ва ҳамин рӯз мо як график тартиб медиҳем. масалан як бор не, 4 бор минимум кардан наборад. мисол барои ки прямои эфирда мардум дуран савол ҷавоб менависанд ва дар бораи бемории меъдаи рӯда ва дигар чизҳо метавонед ки занг занед. иншоаллоҳ уҷи аллакай мо ёрии таъҷилӣ, ёритро мерасонем ва малакаҳо амалие ки масалан мо хондагии худмонро масалан истифода мекунем. масалан мо аз ҳамон точно вақте ба филе сафар мекунем бисёртар бардорони мо шумо масалан мераванд мисол дигар бардорони мо шумо масалан бисёртар корҳои сиёҳ мисол хай ҷубор кардани вай машғул мешаванд. бародаро масалан аслан китобхона дурусте як рӯз якча занг заде мега ака дилам дар мекунад, мегам дили дар ҷоя, мега намедонам. барои ҳамин дӯстони азиз фаҳмидан дар бораи хондан дар бораи китоб хондан дар бораи агар дар ҳолате ки ютуб маҳкам мешавад, шумо метавонед ба номерои 915 занг занед. иншоалло ки ҳама вақт клиникаи мо фаъоле. ай метро где-то 500 метраи дура. номермон иваз намешавад. агар чиз бошад сайтмонам оли мегзаронед, бале вақт фаъол мешавад. ҳама вақт фаъол мешавад. бигӯем дастгирӣ кунем. иншоалло як рӯз ду рӯз баъд дигар насиб бошад агар муроҷиат бикунем иншоалло барои дастгирии кӯмак масалан барои як бори ки масалан барои аппаратур як ширина раҳими ғарбӣ дастгирӣ кардагӣ буд дар вақти заминдории Москва. як муроҷиат бикунем ки худои шайтон омеда банда ба ҳолиш мебинӣ ки шедан мега ки биё аппаратуртонро любоша мегирам. шояд бигира агар ёрдон танагар худо хоҳад як ҳафтада чанд касала бепул тавсия бикунем тавбат кунем. бале иншоаллоҳ бо як хайри ҷура мешавад. дӯстони азиз, бигӯем видеоэфирмонро дастгирӣ кунем, кӯмак кунем то чанде ки агар одам бисёр шавад мо видеоэфирмонро бисёртар мекунем ва саволҷавоб бисёр хуб мешавад. баъд аз рамазон мо видеоэфирмонро бисёртар мекунем, чунки масалан хуб аст. масалан ҳеҷ гап не, мисол мо кӯшиш мекунем ки масалан шумо таъсият бошед. вақте ки аз думи пул медавӣ ахир мембарӣ мераем. барои ҳамин масалан саломатӣ дар ҷои аввал меистад. саломатиро нигоҳ кардан накун, пул ин чизо мешавад. ва бисёр бародарон савол медоданд ки акар дар бораи ҳамхобагӣ шудан масалан вақте ки ҳамхоб мешавад сразу тамом мекунем. ва ман ба худам савол дорам ки доктор агар дар ҳолате ки мисол мешавад ки мисол шаҳват шавқ ҳавас дорӣ ки масалан бо оила хададан хеле хоб масалан 10-20 минут бисёр бародарон савол медоданд ки ака масалан ҳамин чизе фулан як соат хобам хеле шавқа дорам. лекин вақте ки ҳамхоба мешаванд мега ки 10 секунд намекасад, 15 секунд ҳамин ҳамхоба шида баробар тамом мекунам. ай худо чӣ кардан накунад? масалан ин бисёр интересен барои ҳолатда оли ютуб канал мона оли ютуб канали мара беҳрӯзиён мегзаронад чизда мебинед. дар ин ҳолат мешавад ки периферически нарушение ва центральное нарушение мешавад. Центральная нервная система. Центральная нервная система бо дорое ки оли агар муроҷиат кардем баъд ози ман хел гуфтатон наметавонам.
برای که یک خیل کسالودا زیان داره، یک خیل آدمودا زیان داره. همین اومدیم ما توصیه رو می‌نویسیم میتیم تو اگر سنترال باشه اگر таблетка قطعی اگر периферический این از سنترال нервной системы دوتا این سر اولوتی مردی اگر гиперчувствительный باشد اگر این حسیاتش بلند باشد اگر عملیاتی جراحی денервация головки полового члена میگن اما قریب 50% نرف‌های سر اولوتی مردی بریده میشه از همین حساب ما چند 5 دقیقه ممکن تو 10 دقیقه را تو 20 دقیقه را ما وقت درست کرده میتونیم وقتی علاقه جنسی را درست کرده میتونیم برای این با تست داریم تست کسی همین خیلی مشکلی دارد یا توصیه میتیم خداخواد ایلوش هست یاردم میتیم دوستان عزیز وقتی که مثلا شما میخواید که با نظم ما بیایید مثلا چیز بگم پیش از اونی که شما میبینید در واتساپ نوشتید مثلا زبط میمونه در زبط میبینید برای که بسیار برادران میگن که اکا ما میبینیم مثلا نمیبینیم شما در неприятие برای ما که مثلا نمیبینیم مثلا امروز راست هم مثلا اجداد میکنه دیگر کسی اتمی میکنه که ما زبط دارم هرشمون نمید خیلی هم کار پیش نمیدم انیق اگر اومدنی خیلی اگر اومدنی نباشن براختر بودن که او دکتر این 3-4 ساعت پیشه که بگین که ما اومده نمیتونم جای شما یک آدمی که محتاج یعنی دکتر است همون کسا را بنویسیم بله بله و برای همین دوستان عزیز سوالو که میشوند در پایان 915 390 3268 شما نمره را مینویسم نوشتن گیریم میریم و علاقه یادگر خیلی کار میکنیم انشالله اون سوال نیست دیگه سوال میشوند دوستان عزیز در اینجا مثلا شما بسیار برای داروی فربشوی مثلا میگفتین من روزای نزدیک مثلا پدرکار چیزی که هست 2-3 هزار دلار میمونم 2003 دلار مثلا کسی که از ما 600 بلیت میخره همون دارو خودش بمیادار قریب 1000 روبل و شیم کسون خودش 3000 و 3000 دلار مثلا 3000 دلار مثلا همون دارو را میمونم 100 و شیم کسون و 3000 2000 بود 3000ش میگیریم مثلا 3000 مثلا کراسوفکی میمونه بلیت میخریم مثلا این کلینیکا برای اپیراسیون جراحی کردن این چیزا داره کلینیکا مثلا خوب رفتن مثلا کسان خوب رفتن مثلا 5-6 روز در مثلا بالینسا چکه که ما در وقتی ما میشیم در اونجا تو میبینی البته که مثلا 5 روز 10 روز خوب میره مثلا با کسانی که از من بلیت میخرن مثلا از ما بلیت میخرن همون جدا مثلا توابطش را به پول میکنن برای خود آدمی که خریدگی هستن ما برای چی در این پول جمع میشن مثلا او شوتاش شاید که رسولش که اپاراتور میگیریم همه اپاراتور پول همه اپاراتور خریداری میکنیم پول همه اپاراتوری که مثلا چیزی که بوده در کره خیلی درسته بهترین شانسه برای همین دوستان عزیز успеть کنین همه وقت صدقه جوره میشن خیلی جوره میشن مثلا همه وقت ثواب تو رفتن میگیرن باور میکنه نمیکنه روز گپ همه خیلی مردم مراجعت میکنن که مثلا دل میسوزه روز گپ من شخصا من میلیونر هستم اکثر اودی هستم مثلا او بارداری که مثلا دیگه باردارو کمک کرده اگه مثلا در وقتی سودین بودن خیلی
бисёрш ки масалан хайм агар дастгирӣ мекунӣ бо аппарати дастгирӣ мекунӣ мо бовора дастгирӣ кардан накунем ҳамчун бовора дастгирӣ мекунем барои ки хеле дар вақташ кӯмак мекардам ҳам хеле не савол наомада ватсап савол бия барои ҳамин дӯстони азиз доктор ман титангел истифода бурдум ягон фоида накард на баро маркетингиви барои калон кардани олоти мардина барои калон кардани олати мардинагӣ ҳамира як гап дӯчада олати мардинагӣ аз мушакҳо иборат аст ва то 18-20 солагӣ дар он чанд қадари калон шуд ҳамқадар калон мешавад ин як ин як дорое ки бефоида реклама мекунад ин ягон фоида надорад интернетам бухонем фоида надорад вай мо ҷарроҳӣ мекунем олоти мардира вай олоти мардӣ берунаш пӯсте ки дарозшавиш без граница лекин дар онда худаш ранги шаблон як белочни оболочки мегӯянд ҳамин оболочкаи сафед вай ранги ремен сахт вай ташвиш намехӯрад як норма ин норма зиёд намешавад дигар вай қаиш дорем барои ҳамо фиреби ҳамин рекламодателу қати фиреб нахӯрем барои калон кардани олоти мардӣ ютуб канали мара мегзарнам мебинед барои ҷарроҳӣ ягон саломатида зиён нарасонда олоти мардира метонем дароз кунем аз 3 то 5 сантиметра метонем ғавз кунем дӯстон азиз бо як бурга мегӯм ки масалан бо ёрии ҷарроҳӣ мисол аз 3 то 5 сантиметр мешавад калон кардан дароз кардан ва ғавз кардан намешавад бо воситаи мисол дигар доруҳо ғавз кардан мумкин аст ғавз кардан ин бесамения кардан мумкин аст ғавз кардан дору ҳам ҳаст барои кам шидани расходи беморҳо барои ғавз кардан мо равғани таи пӯст яъни шикам мегирем dabavim чанд қад мефуратон чанд кардан ҳамқа равғани шумо бисёр равон мекунем чанд ғавз мекунем ин чизорам мекунем марамат биёни худ дарак надошти худ дарак надошту خودم میکردم مثلا این پروسیدور رو که ما گیالورون قطعی میکردیم گیالورون نه چیز قطعی این گیالورون مثلا 6 ماه بعد مثلا الان میرم وقتی که مثلا هوزی مثلا جیر قطعی شده است مثلا بو کم طرف چخله وقتی میخوره که غلط باشه مثلا رنگ میشوه برای همین دوستان انا میشوم میکنم نه که این خریده این چیز کسی تنقیصی میکشه حسابی معده بودن اولادی مردی یارده میکنی می گناه نیست میکنی این روشن است برای که خیلی با حسابی شریعت هم طور نمیگیره رنگی خرگوتی برای اون کستم چینی خرگ نمیخواد یعنی سوال دیگه باشه اگر جواب شدیم اینجا برادر دسته کی انا حاجی یک سوال همیشه سوخه زدن خراب میکنه آدم خراب میکنه بله خراب میکنه مثلا گفت دیگه که همون چیز که قبیح کردن نگوید ملوی کردن نگوید دیگه تیما رو میگذاریم تیمای بیزه بی کانال نه تنها مغزد نه مثلا نه برای ما یا ندارم مثلا بگذارم خیلی ویدیو سواب بکن سواب مثلا جو ای بگذارش نیسته نه خیلی قاقاز پیش کرده گردن ممکن بچی میشه все برادرو خیلی مثلا بچه ها اینترست نه اینو دار
як хел духтуро меган фоида дора. Як хел духтуро меган фоида дора. Аслан намедонам кадом духтур гуфта фоида дора. Вақте ки худут вақте мезани, зур мезани, дар ҳамон ҳолат тамом мӯйрагҳо, тамом венаҳо канданашон мумкин аст. ҳамқиле? Вақте дароз мешавад, вақте ки мисол дароз, вақте худут холӣ мекунӣ, дар ҳамон ҳолат васеъ шудан венаҳоро мумкин аст. ҳамқиле? Хена бо доктор бо саволтон ҷавоб диҳам мухтарам. Акад нағзиш зангирин кори осон. На модат қин меша ҷавоб додан, наш модат бо чизе наистам. Раҳмати калон наистам. Раҳмат оҷи. Саломат бошед. Ҳоҷӣ мудам дидиё. Худо ҳоҷӣ мекунад. Иншаллоҳ мешавам. Худованд ҳамаи дуо дорем ки фақат корон пешавад тамом. Мисол Нестае дига савол. саволошо нест масалан. Хай чо мекунем? Тамом мекунем. иншаллоҳ. иншаллоҳ саломат бошед дӯстази. Худованд ҳам мисол дуо кунем дар ҳоҷӣ шем як бор изгардем мисол. Худо яке орзу ҳар як мусулмон ҳамин аст. орзуи ҳар як мусулмон аст. Масалан ҳоҷӣ шудан не ки худованд кӯшиш мекунад ки масалан ҳоҷӣ шем. Вале пеш аз ҳоҷӣ шудан худованд аз худо дуо мекунем ки қарзаконро битему ба ин мартаба барасем. ба ин мартаба расонем. саломат бошед дӯстази, саломат бошед иншаллоҳ. ва бо ҳамин дӯстони азиз ба филм ки мо видеоэфира ба филми қатъ мекунем, чунки иҷа бародари мо шумо нависта саломат бошед. автосервис саломат бошед дӯстон, саломат бошед. доктор чанд сум меравад барои операсияи мардонагӣ? Масалан барои операсияи мардонагӣ кадом намуди операсияи мардонагӣ? Намудша гардана, намуди операсияи мардонагиро гарданем масалан мегем чанд сум меравад? операсия барои рост кардани олоти мардина, дурост кардани олоти мардона. барои ба филм калон кардани мардонагӣ. барои бачаҳо бисёртар интересен канд. Хай миян мебинем барое ки мешавад ки хачун харобай олоти мардиш майда. бози мо гуфтем ки равған қатъи равғани таи пӯст яъни шикам қатъи чӣ мекунем равған надошта боша вай дига доро қатъи калон мекунем нарх бозӣ мекунем барои мо ростша гуфта наметунем, аниқша гуфта наметунем. худоро шукр мешавад дорушо саломати хубам отеш он ҳамҷода як ҷур аренда гирифтагим камкам хеле ҷуни сиёҳ пардазем олоти мардонагӣ ғавз кардан. ғавз кардан шидохе биё бибинем ку чӣ хелай шикамча раис шикамчай чӣ хелияй шаба ҳал мекунем. агар коқала боши ранги ва магарам бихарем ай дига кас гирифтан мумкин нест. фақат гиалурони кислота ё ин ки молочни кислота мешавад ин кор ҳал шаванда аст. Так что биё як бор бинемед ку чӣ хелай чӣ хел нестай. аку ютубда нашав ки суратарои гуфте дар ютуб намешавад ки суратарои гирем. як хелош ҳастай ки мардаку ҳастай хай мо медонам хай мияд шикамшон раис бобай ҳисоби шикамшон ҳами гирди ҳами олоти мардӣ равғанаш сини берун мебурояд баъд олоти мардӣ майдак метовад. агар ин хел боша агар мо метавонем ки гирди ҳами равғани гирди ҳами олоти мардиро гирифта бартоем ҳамин хел ранги пешинаш дароз метавонад. шарт нестай дароз кардан. Так что бачаҳо биёед. Так что бачаҳое ки масалан мехоҳед ки масалан барои ғавз кардан вай
масалан метавонем муроҷиат кунем. Дӯстоне ки масалан бисёр бародар савол метиҳанд ва ки И урологический гап шумо буридам, урологическийда хеле гап задем. Ҷеда бу бисёр темо аст ки бояд гап задан дар кор. Темои ки ози шумо ина кор мекунед, стройкада ягон ҷода, бу ягон ҷоятон после травма, ин баъди ҳамин травма, ягон ҷо медара, ё ин ки ягон яра меша, ягон пӯчак мебуроя, ина ҳамаи корора шароити ҳамин клиникада мекунем. бале. Ва дӯстони азиз, бисёр бародаро ва акое ки савол метиҳанд дар бораи ки масалан Мегӯя саволи доктор барои тест тамом кардан кадом роҳи лечения хуб аст? чӣ? Я бародари мо мисол настагаи автосел бародаре Чӣ мегӯяд? барои тест тамом кардан масалан кадом роҳи лечения хубтар аст? Одамон барои дигар тамом кардан лечения мекунанд, ин мардак барои тест тамом кардан ин барои тест тамом мекунанд. тест тамом мекунанд. Барои тест хайр ози доруша ман намекунам, барое ки ин рецептни доруай ман хел гуфта наметавонам бугумтонам, ман аптека намефурӯшам, даҳан қатъи ин чиз гуфта намешавад. Якмаш тест, ма тестовый препарат метиҳем, тестовый вазифатон метиҳем, баъди ҳамон маълум мешавад центральная ва генеза ҳамин нарушение ё ин ки периферический, ин сараки ҳамин болоти марди ҳиссиётш баланд, вай аппарат чин карда мешавад. Барои мо ин бародарай масалан барои доробшотат ҳай бигузаршам яъне чепат менависум роид мекунам ҷа турия фақат суханги дар ватсап даракшам меём кунам. Ана дӯстони азиз, бисёр акоз занг мезанам, масалан мардаки масалан 55-60 солан масалан мегӯяд ки ҳиссиёт ҳаст, масалан ҳиссиёт ҳаст ки масалан мефура бикунам намехеза, масалан мегӯяд дар он ҳолат мешавад ки протез монем, операция кунем, протез мондан мумкин аст? якмаш ира якум фаҳмидан дар кор якам муроҷиат кард, бениҳоят дар дигар чаҳо масалан муроҷиат кард, мегӯяд ки ҳиссиёт ҳаст, мехоҳам бикунам, мақсадан мехоҳам, лекин намехезам. барои ҳамин ман ози ҷавобшон будам. Барои ин хел ҳолатода ташхис мегзаронем. Мешавад ки беморие ки қанди хун, беморие ки атеросклероз, ҳамин ҳолатода мешавад ки олоти мардира барқарор кардан қиин мешавад, ё ин ки вообще номумкин протез мемонем. Агар атеросклероз ҳамин рагҳои олоти марди нағз бошад, лекин ҳиссиёт ҳасту, лекин ҳамон эрексия набошад, агар мо метавонем ки тавсия бидем, як бор ду бор нишон медиҳем укол ҳамин олот да укол мекунанд, 40 минут вақт доранд ки чизи хичона алоқаи ҷинсиро бигузаронанд. ҳолатош бисёр, вариантош бисёр. Барои мо як саволда мо чанд паҳлу қатъи ҷавоб дода метавонем, як ҷавоб қатъи ҷавоб гардонда наметавонем. Барои мо инам гуфтам ку атеросклероз мардакое ки баъди 40-50 сола вай атеросклероз раго маҳкам, бу ҳолата фақат метавонем имплантат, силиконови имплантат мегзаронем, вай ҳама вақт дар чӣ мегӯянд, ҳама вақт наготове, ҳама вақт тайёр. поён мекунӣ, хоб рафтагӣ ҳисоб мешавад, рост кардӣ рост. ин вақте ки имплант гузарондем. Дар ҳамин ҷода масалан мо дар ҳамин ҷода баҳсада мекардем, масалан аз поён як ранги шарикак дорад, масалан ин дигаш намудшад. Имплант силиконовый, ин ранги силикони гуфтагиси постоянно ё ҳаст ки баллоновый аст, вай ҳисоби насосаш
میتونه که управляя ранги یعنی مانند فیزیولوژیکی میشه. Я кадмин эстаги салом алейкум ака Шавкат Собир хубе куру хубай. Кадин шинохта кадин шинохта. ва алейкум ассалом иша рахмат калон. اینم یه دینه بیروزیون قطینا Айвахшин. айнои вахш Бале о. айнои вахш Бале о. Я кадин бародарму масалан иншаллоҳ тамоми намуди оператсия ҷарояҳо иншаллоҳ ана рисарч кардем иншаллоҳ метавонад ки марамон муроҷиат кард ҳама вақт як бор ақаллан як блогери пайдо шава ки аз барои худо бигира ҳами рекламаи хушрубтар кунам бо хубтар мешавад. Чанд бор якчанд блогер русгап гуфтем русгап реклама кардам рекламашон маъқул нашид бад дигар муроҷиат накардам. اینم خیلی گپ найса инҷои бародар ки ҳамшар соли хубе кору хуба куҷода инҷои кортон бародарҷон метро Люблино Тагановская дом 10 дробь 31 метавонед биё ака Шавкатро бинӣ аввалча бачаҳои вақт яки ҷое як бор ҳамшаритона дастгир намекунед бидурои на подписатсия кунед на канал дастгирӣ кунед аколи ака Шавкатро бениҳоят муроҷиатҳои мисол баромад мекарда масалан ака Шавкат Рустиков дар эфиро кам баромад кардаги аст шояд ки кам тарак пастар гап мезанад лекин иншоаллоҳ дар оянда хуб мешавад барои ҳамин майда ки ман микрофона дастона битаям уже тамома гин меша мемонам ина қатиқа дидам чанд минута гап зеса ина кам уже уже гӯш дестай бале иншоаллоҳ ки хуб мешавад иншоаллоҳ мо я савол дига бу савол безман бихонам савола баланд докторҷон ҳамин танои мада 38 баромада полни худ танам пир шида сабабш дар чӣ бошад бародарҷон вақте ки савол дагӣ ман ҷавоб мегардонам вақте дар тана 38 баромадага аслан бояд дидан дар кора шояд ва аллергия шояд ва хоб бошад шояд якчанд намуд беморӣ шидан мумкин аст барои ҳамин бародарҷон хеле саволҳо вақте савол додед мебиёӣ саволтаку ҳам ҷавобша мегирӣ ҳам табобатша мегирӣ тавсияша мегирӣ мезанӣ мере ягон барое ки масалан доди челюк намешавад мисол сурата рӯй кунӣ масалан мо бидем мисол бигем барое ки намешавад шояд мисол дар талат гуфтааст дигем шояд барои харад чиз кардан дар кора омадан дар кора и ҷои масалан нест ки мо тура бигем маҷбур кунем не и мисол медисина ҳамира талаб мекунад масалан ва где-то 10-15 фоид масалан медисина ба забон ё ба чи табобат кардан мумкин аст лекин основно 85-90 фоид бисёртар бемори пеш дидан дар кора чера ки масалан мошини авария мегирад то пеши устош наварӣ усто мегӯяд ки хай то набинаш ҳамира мо усто мехелад барои ҳамин онлайн консултация фақат тавсия метиҳем ки хеле анализ биспоред хеле духтура рафтан дар кор гуфта тавсия дода метавонем лекин дорура номуша гирифтан мумкин нест қариби як 7 рӯз шид ҳаҷа ши бичора мегӯяд тараб омаданам метавонам пеши шумо омада ватсап сурат бигирам партоҳо дар ватсап бигир сурат партоҳ суратша мебинем иншоаллоҳ вобаста ба вай ягон тавсият метиҳем любой маҳал биё любой рӯзи масалан не ки ака любой маҳал ма гуфтам мақсад ин нест ки мисол шаб ака рӯзона фақат биё хубтар мешавад барои ҳамин биё мисол ман ки набош Шавкат ҳаминҷа дай 7 моҳ шид 7 моҳ шид 7 моҳ ки шида боша и ҳатман дидана дар кора ҳатман болотара нигоҳ кунем номери берӯз ҳамҷо навистаги бовар мекунӣ ҳамин номери ман номери ман 915 312 3268 ватсап барои ки навод хади Шавкат мебинем мебинем ки хай ки ба ҳар бор модан дар кора
برای نمی خیلی دوستان عزیز چند خشید ما کجا لکه چند 55 minut کشید در بچه ما هم 3-4 بیرون گفتیم دیگر سوال برون کردن نیسته سوال دیگه سوال رو میبینم یک سوال شکیم مثلا شیده روی میکنم ایشان بابا روزی اومد خیلی کرد که؟ من سرچین اومده این ها دکتر من اسمه نستم بس دلیل بیمار بخونش پول بلند بخونش تک سوال تا میخونم برادر جان حاجی یک سوال دیگه یک امرم قطعی یک دختر خوب کرد کسل سپید بده توبت داره؟ نه برادر جان توبت نداره فقط بیماری وی سپید این بیماری ها مثلا چیز هستن مخصوص مثال اینا تاینند در مثلا مراجعت میکنن مخصوص مثال چیز بوده ارگانیزم توی سیت اسپید مراجعت میکنن اینا مخفی هستن اینا توبت میگیرن ولی مثال متاسفانه توبت ندارن برای همین سرازو توبت ندارن و میره جوشا سوال سوال точка مونیم точка میمونیم короче بیماری سیفلیس و گانره دیگر چیزایی که مثلا اینا توبت دارن برای همین میتونه که مثلا ممبراز начать настать. ممبراز не на мембра, ака иммунитетش постоянно слаб мегарда, фақат зарби дору қати. Ами як савол ада, масал савол ба савол ҷавоб гардонам. То ҷое ки ман дар китобуда хондаги будам, масал мисол чизора. Ино иммунитетшо постоянно паст мешавад, тамоми бемориҳое ки ҳаст дар ҳамин одам гирифтор мешавад. Фақат ба воситаи дору укол мегардад. Лекин муддати умри ҳамин одамо ака ба китоб гуфтагӣ аст ки мисол 8 сол 10 сол 12 сол баъд майда хароб шуда рафта мегӯяд дар организм ягон витамин калсий хлорид калсий фосфор дигар ягон чиз намемонад ҳамаш несида рафта мегӯяд айсоби як грипп ки касал шавагар айсоби ҳамиам мурданш мумкин аст осложнение мекунад тамоми иммунитетш айсоби осложнение мемара аспир ягон хеле чизи намоён ягон чиз надорад фақат иммунитета мекушад тамом савол дига нест савол где-то 52 минут баъд дига мо 2 минут пас дига мо эфира қатъ мекунем саволтро бирасем дар зануш зарар накунад ба ин касал спид якмуш хай гуфтем демуш эҳтиёт кунем бачаҳо ҳами як ҳазор як бор мегӯям ам пеши бева маъно ки рафтӣ ҳамун рифола наистагӣ буд ку рифола рифоларо ҷура мекашӣ буд ҳай корта буд мекунӣ не лучи ки ҳами кора кардан дар кор неста даже муслим дар туғри намегирад лекин даже дар бисёр китобҳо ман хондаги ҳастам даже ҳамун вируси ҳамун спид даже ҳамун рифоларо гузаштанаш мумкин аст дар ин ҷиҳат гуфтан дар кор барои ки як хелош баъди ҳамун анализ месупора анализ тоза мебарад як хелош ҳаст ки як сол пас положительный мешавад мусбӣ мешавад барои ҳамун пешакӣ хирсан нашем агар ҳамин ҳолатҳои ғалтигӣ ина уже як соат шид инҷа бародар ин ҷура крешо ин ягон чӣ дорад чӣ мегӯянд ҳисоби аллергияам шуданаш мумкин аллергия мешавад баъди аллергия буд шид ҳам ҷое ки танада сирхӣ пайдо шид баъди ҳамун сирхӣ ҳамун ҷое ки сирхӣ буд ҳамунҷа рангаш баландтар мешавад саряз нест сарязам
7 сол шид мегиру ки 7 моҳ шид? 7 моҳ. 7 моҳ шида боша агар Ашо мумкин шидан мумкин сарият. мумкин ё хай биё вали пеш Yo, bio barbar, bio ay peş şunu ana این عمود مثل بیماری را اصلا سوتال شد چیز میکنه. анализ меспорем анализ барои кир мегиҷа Kim güzel şeyler ҳамаша mümkün мефаҳмем барое ки иҷа аллергия шидиста вали аллергия ҷои ҳама аллергияда ҷои чизш ранги пӯст серангтар мешавад барои ҳама Yani ise baro yaz ve kadın doğruysa kadın doğruysa doğru istimal kunun. барои язва Baro yaz ve ana baro yaz ve mesela doğru istiyor ya. дору аввала ки виши дору альмагел барои кислотности меъда паст кардан омез барои вақте ки язва дора ҳамин дорора хӯрда пастияни гаштаншон дар кор Omeza. омез ҳами Baro альмагел kislot vakti bala mesela yaz şidan bu mümkün ya. барои ҳами барои профилактика ҳамин дорора тавсия метиҳам Almagel ham خوب است. альмагел агар омез ай 2-3 моҳ зиёд хӯрдан дар кор нест барое ки ин токсични барои гурда барои ҷигар мешавад барои ҳамо 2-3 моҳ омез тавсия метиҳем баъд ё این آیا روز که بیا برادر گفتم که مثلا ما چند ماه چند قشید من مثلا چیز هستم مادر و چند سال میشه و شصت چند درآمده بود و میز استفاده میبرم ما حیران شدم خیلی شدنش ممکنه های دوستان عزیز برای خیلی نایسته که شما در آیماتو برادران همیشه تحصیلات خانواده باشه با ما رفتن مثل از پای کارما والله میخواد время مثل جدا کردیم برای شما که اگر کم هم باشد یک برای شما خوب باشه ولی کم های ولی مردم هم در کاره ولی این دیگر در مردم بسیار میشه سوال بسیار میشه савол шафар мекунад سوال میشه саволро коғазда бинависед таъриф намоед ина бе سوالاتون رو نوشته هم گیره نمید نخیست کو هم بنویس مو سوالتا мегӯям чи хеле духшамони ай поёнуш саломат боше ҳамеша танзият хонавод боше ҳамин канале ки дидӣ бидо подписатсия бикарда дигаро ман рӯзга ака блогер нестим ака балон блогер шидаги ҳастем бисёр бародаро зораи бад кардем барои ҳамин мисол чиз ки мегам барои реклама кардан ки иншолло бисёр мешавад дидӣ вақте ки мегӯем ки чизае мо эфира қад мекунем ҷи 7 одам бомошид одам рафтааста хуб саломат бошед ҳамеша тансиати хонавод бошед ака ба филм ки саволҷавоб мо мисол ана икс аҷоб окей